Вақте ки беҳуда бигзарад, яке зоҳире ки ба ботин як набошад, иам мега беҳудаай. Мақсад ҳазор ки берунта зинат бити, дарун ки агар ҳамун зинати беруна ки агар мувофиқ набошад, ҳеҷ маъне надорад. Гуфти Мавлавӣ мегуфт ки агар гӯрад ҳама нақшу нигор аст, чӣ суд пур дар лаҳат гар аждаҳор аст. Агар гӯри мара ҳазорҳо хел ки рангу бор битанд, даҳҳо гумбазаш бизананд, аз тамоми бигем кандакориш кунанд, дарун агар ба шарти обод набошад, ин зебогии қабри ман кида дар кора? Чӣ наф дора ба ман? Паёмбари ислом дуруди худованд бар ӯ бод мефармоянд: ҳиҷома шифои уммати ман аст. Шумо агар аз бемориҳои фишорбаландӣ, остеохондроз, радикулит, простатит, грижа, ревматизм, бемориҳои системаи хунгард, фишори хун, бемориҳои дил, дарди сина, тангии нафас, дарди сар ва дарди чашм ва ё ин ки хирагии чашм ва инчунин аз вазни зиёд ё ин ки камвазнӣ ранҷ мебаред, ҳатман дар рақамҳои рӯи экран буда дар тамос бошед. Бахтиёр ҳиҷома дар хизмати шумо ҳаст. Суроғаи мо шаҳри Москав, Верхнополия, дом 48, дар наздики бозори Садавод. Ҳатман дар рақамҳои мо дар тамос бароед. Маъно чие ки мақсад заҳматҳои зиёд кашидем, вале ҳеҷ нафъе набурдем. Мисле ки илм дорему амал надорем. Илм гирифтанам кори андар нест. Барои илм гирифтанам хеле заҳмат мекашад, хеле хеле. Лекин замоне ки дар ӯ илми гирифтамон амал набошад, азизои Худо мегӯянд ки ин илм илми беҳудаа, яъне ҳеҷ нафъе надорад. Шере ки Аллоҳ раҳмат кунад Суфиаллоро мегуфт: даст дар субҳа, забон дар ёд, дил дар анҷоми дунявӣ фарёд. Агар бигирӣ, мисол моҳо субҳоналлоҳ гуфтаистем, лекин қалб ҳамро тасдиқ накистем. Ин фақат дар ҳамин забоне, лекин дар дил нест. Ҳамин чизе ки дар забон шиду дар қалб ки нашид, мақсад инам ҳеҷ нафъе надорад. Ҳамон фақат хаста мешем, монда мешем. Ҳамин илми беамалам ҳамине, бародари азиз. Қуръон мегӯяд: фаман кана ярҷу лиқоа рабби фалямал амалан солиҳан. Агар шумо хоҳони дидори Аллоҳ бошед, пойбанди амал бошед. Аз ҳамин лиҳоз яке аз он чизе ки беҳуда аст, бин дасти моро намегирад ва мо ҳеҷ нафъе бахшида наметавонам, илме ҳаст ки дар баробараш амал нест. Дуюм мегӯяд он чизе ки беҳуда аст, шере ки донло зикр кардан, вақт. Худованд бар мо вақт мета, вақт. Ин вақт бисёр арзиши баланд дорад, бародар. Ҳамин қадр ки моҳо ба қадри вақт намерасем, лекин ҳамин вақта ки мо вақти беҳуда гузарондем, бин ҳамин чизи қимате ки дар дасти мо вақт буд, вақте беҳуда гузашт, беҳудаай. Бар ҳамин мақсад вақте мегӯянд ки русҳо як чӣ доранд ку, аслан ҳамин аз рус ҳам несту, вақт пул аст мегӯянд. Время деньги. Время деньги мегӯянд, лекин аслан мегӯянд гӯяндаи ҳамин мегӯяд дар ҳаққи вақт ҷабр карге. Мегӯяд ира ба пул бояд баробар накунӣ. Зеро пул як чизе ҳаст, ки қарзш дода метавонӣ, вақта қарз дода метавонӣ? Наметавонӣ. Пула, мега, захира карда мешавад, вақта захира карда мешавад? Намешавад. Пула айраҳ ёфтан имкон дорад, лекин вақта айраҳ ёфтан имкон дорад? Надорад. Хоҷа Ҳофиз мегӯ: вақтро ғанимат дон он қадар ки битавонӣ. Чанд қадаре ки метавонӣ, бачам, ба қадри вақт бирас. Ягона чизе, ки ҳамин риштаи мо, амри моро меканад, чи? Тамом шудани вақта. Вақтро ғанимат дон он қадар ки битавонӣ. Чӣ миқдоре ки дорӣ, фаросат дорӣ, тамиз дорӣ, ақл дорӣ, чизе дорӣ, ба қадри вақт бирас. Барои ҳамин вақте ки ҳамин беҳуда гузашт, ҳамиам беҳуда будай. Сеюм, мега, он чизе ки беҳудай, бародарои азиз, ҳамун тақвое, ки дар зоҳир монад. Бинед, дар зоҳири мо ҳаст тақво, вале ботин ҳаминро бозам тасдиқ намекунад. Гуфти ҳамун Суфи Аллаёр, ки зоҳиро худ ҳирқапӯшиҳо, ботино худ макру фиребиҳо. Берун дигар чизай, дарун дигар чизай. Ё, бародарои азиз, бисёр нақши муҳим дорам, сахт чиз дорам. Яке илме, ки амал набошад, яке вақте, ки беҳуда бигзарад, яке зоҳире, ки ба ботин як набошад. Иам, мега, беҳудаай. Мақсад, ҳазор ки берунта зинат битӣ, дарун ки агар ҳамун зинати беруна ки агар мувофиқ набошад, ҳеҷ маънӣ надорад. Гуфти Мавлавӣ, мегуфт, ки агар гӯрат ҳама нақшу нигор аст, чӣ суд пур дар лаҳат гар аждаҳор аст. Агар гӯри мара ҳазорҳо хел ки рангу бор битанд, даҳҳо гумбазаш бизананд, аз тамоми, бигем, кандакориш кунанд, дарун агар ба шарти обод набошад, ин зебогии қабри ман кида дар кора? Чӣ наф дора ба ман? Аз ҳамин лиҳоз дарун бисёр хеле нақши калон мебозад, бародар азиз. Барои чӣ Паёмбари гиромиам гуфт, ки Худованд, мақсад, ҳамеша назар дар беруни мо намекунад, ҳеҷ вақт назар дар қалби мо мекунад. Қалб чия? Даруни қалбда чӣ кор рафтиса? Ҳозир ҳамин гапҳои ман задистам, ҳаминро ман ай қалб гуфтистам ё мақсад не, ҳамин хел барои як ҳамин донондан боша ё барои як мақсади дигар бошад? Ай чӣ ҷиҳатай? Агар ту ҳамин ай дарун ки намешидай, мақсади ҳарфҳо аҷру савобам надора, якумш. Дуюмш, ки натиҷа наметад, натиҷа наметад. Ин сеюм чизе, ки ҳазрат. Чорум, баъд гуфтам, ки чаҳорум, моле, ки аз ӯ вақте ки ин дастгирӣ надорад, аз моле, ки, мақсад, бигем, ҳеҷ вақт хароҷот намешавад, моле, ки аз ӯ эҳсон ва хайр намешавад, ҳамин молам як моли беҳудаай. Агарчанде мо, бародар, метонем. Шайх Саъдӣ мегуфт, ки зару неъмат акнун биде кони туст, ки баъд аз ту берун зи фармони туст. Ба дунё тавони уқбо харӣ, бихар, ҷони азиз, варна ҳасрат хӯрӣ. Бихар, бача, метонӣ. Боз ҳамин пулеро, ки Худо дода дар дастат, ту метонӣ, ки ба ҳамин охират бихарӣ, ба ҳамин кирдорҳои неке, ки имрӯз шид, имрӯз анҷом ёфт. Ҳамин чия меё? Ҳамино харид кардани охиратан, ҳоҷиҷон. И Худованд и тавфиқа вақте бо меёра метар, и оли касе мега, ки и хай, мақсад дора охир. Ҳамин гап тамоман ягон, бовар кунед, ягон маънӣ надорад. Зеро дорам ҳаст, и гап дорам бисёрай. Яке вақте одам дар амал мебинад, вақте ки хароҷота мебинад, бародар, гап дар сари ин меравад. Гап дар сари доран намеравад. Барои ҳамин мегӯяд, моле ки агар аз ӯ чизе ҷидо нашид, ин мола моли беҳуда будаем. Ҳеҷ мақсад, ҳеҷ нафъе надорад. Барои ҳамин ҳаракат кунем, бародарои азиз ва гиромӣ, ки мақсад аз ҳамин чаҳор чизе ки ин агарчанде ки ман ба тариқи ҳам хеле ин маънои ҳадис буд, ки мисол паямбари нозанинмо барои мо шумо гӯшзад кард. Агар худо тавфиқмон бутаву аз ӯҳдаш буброем, хуш ба ҳолмон, ва ило агар наброем, бовар кунем, бародаре, ҳамин хайрҳое ки ҳатто ман мекунам, агар ҳамин сидқа набоша, ҳамиам агар барои донодан бошад, агар миллион ки бошад, пеши Аллоҳи меҳрубон ягон нами бовар кун, пушти нохун ори қадр надорад. Ҳамаи кор бояд ҳамин хос ба хотири Аллоҳ бошад, барои ризогиш бошад. Мо ҳамаи меҳнатмон барои чия? Ки ризогиро биёвем, дар роҳи худаш бутем, ки аҷр бигирем, подош бигирем. Иншоаллоҳ баъд аз ино мо як натиҷаи хуберо аз пеши Аллоҳи меҳрубон мегирем. Худованд бозам тавфиқ меёфта, Аллоҳ кунад ки ҳамон мисроиро ки ҳазрат мегӯфт, парешон кун имрӯз э ганҷи наҷӯст, ки фардо калидаш на дар дасти туст. Бине бар кафи даст ҳар чи ҳаст, ки фардо ба дандон гази пушти даст. Ба худо бовар кунед, ҳақиқатара меён. Агар накунем, пушаймон мешем, пушаймон дига фоида надорад, ҳеҷ фоида надорад. Ҳамон мегӯяд ку тоҷикои мо, ки ҳамон муште ки баъди ҷанг ба ёдат зад, дар сари худ бизанаш, дигар ҳамон мешавад, ҳеҷ маъне надорад. Худои меҳрубон бозам ҷон Аллоҳ ҳифзтон кунад, қабул кунад ва дунбо чӣ қадаре ки суҳбатҳое кардан, Худованд тавфиқ момта, ки аз шунидагии мо амал кунем. Аллоҳумма айна ва зикри ва шукри ва ҳусни ибодати. Омин. Баракат ёбед, баракат ёбед.